салом алейкум, бо шумо ҳастам хушинос Ширин Ибронова. тӯли 10 рӯзи охир пеш аз иди фитр бениҳоят саволҳо ба ман дода шуданд ки оиди бекор шудани шаҳрвандии Русия, яъне аннулировать шудани гражданствои Российской Федератсия, бекор шудан, асосҳо чӣ мешавад ва вақте бекор шавад чӣ кор кардан лозим, ба куҷо муроҷиат кардан лозим ва барои бекор нашудан чӣ кор кардан лозим. чунин саволҳо зиёд шуданд. ба шумо бори дигар мефаҳмонам ки ба саволҳои шумо ҳозир ман 15 дақиқа ҷавоб медиҳам ва шумо метавонед ки видеоро аз аввал то охир гӯш кунед ва саволҳо бошад дар поёни видео дар комментария нависед. ман ҳатман вақт пайдо мекунам ба саволҳои шумо ҷавоб менависам. вақте шумо ба имо, ватсап, мессенҷер, фейсбук, одноклассник паёмак равон мекунед, сообщение равон мекунед ё галасавой равон мекунед, ман ҳатман ҳама саволҳои шуморо он ҷо мехонам, аммо имконияти ҷавоб додан надорам, чунки корҳои шахсӣ ман бениҳоят зиёд ҳастанд ва ман телефонамро банд кардан имконият умуман надорам. барои ҳамин хоҳиш мекунам нафароне ки подписчик ҳастед, аъзои канали ман ҳастед, дар канал дароед, аз бари боло калимаи видеоро пахш кунед, зер кунед. тамоми видеоҳои ман дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ аст. як ба як ба забони тоҷикӣ сода гӯш кунед ва истифода баред ва саволҳои такрорӣ ба ман надиҳед, чунки шумо савол медиҳед, ман имконият надорам ки як худам ба 1000 кас сари вақт ҷавоб диҳам ё ки ҳамон видеои даркориро гирифта ба шумо равон кунам. ба шумо дар кор бошад, марҳамат, дар канал дароед, худатон ёфта хонда истифода баред. фақат ман ба саволҳои нав метавонам ки ҷавоб гардонам ва вақте ки саволҳои навро додед, видеоро дидед, бо диққат гӯш кунед ва дар историяи ватсап, имо ва дигар сайтҳо яъне падилитса кунед то ки дигарон бубинанд ё ҳамин видеоро класс монед, лайк монед то ки дар ютуб паҳн шавад, дигар ҳамватанони мо бинанду истифода баранд. ғайр ин ба шумо гуфтаниам ки 10 рӯзи охир бениҳоят савол зиёд шуд. шумо медонед ки иди фитр буд. бори дигар шуморо табрик мекунам бо иди фитри рамазон ва худованд то рамазони дигар ҳамаи моро соҳ саломат бирасонад. бениҳоят банд будам, ба шумо ягон майда ҷавоб додан натавонистам. вақт ёфтам имрӯз каме ҳам ба шумо ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. ғайр ин гуфтаниам ки рӯзҳои охир дар тоҷикистон чӣ қадар сел омад, тамоми чандин қишлоқҳоро шуш, чандин яъне талафоти ҷонии молӣ зиёд шуд. ғамшарикам бо ин оилаҳо, ҳамдардӣ баён мекунам ва дасти дуо бардоред то ки худованд дигар дар ватани мо, ҳатто дар дунё чунин рӯзи сиёҳро ба сари касе наорад, ба сари душман наорад. фақат нияти нек кунед, дуои нек кунед, чунки инсоне ки агар ба дигар кас некӣ мехоҳад, дигар касро хушбахт мехоҳад, ҳатман ӯ хушбахт мешавад. инсоне ки бадӣ мехоҳад, нияти бад дорад ба дигар кас, ҳеҷ вақт вай рӯи хушбахтиро намебинад. фақат дуогӯ бошед, дуогӯи мардум бошед ки худованд ҳеҷ касро бадбахт накунад, худованд рӯзи сиёҳро бар сари касе наёрад. ба саволҳо мегузарем. ба шумо гуфтаниам ки бисёри саволҳо шудан оиди бекор шудани РВП вид на жительство гражданства. хоҳиш мекунам дар канал дароед, бекор шудани РВП вид на жительство гражданства ҳамаш пурра гуфтам, дар асоси қонун гуфтам ва ба саволҳои нави шумо ҷавоб медиҳам. нафароне ки савол додед ки баъзеҳо яъне ки шаҳрвандии онҳо бекор шуд, аммо ба онҳо ягон ҳуҷҷат надоданд. вақте шаҳрвандии шуморо бекор кардан, шумо ҳатман решение аз ҳамон УВМ талаб кунед, қарор талаб кунед, онро ба дасти шумо диҳанд, бо он шинос шавед. вақте шумо шинос мешавед, онҳо ба шумо мегӯянд ки нависед ки получил или получила ва число монед. фақат ҳамон рӯзе ки мегиред, анаму рӯзро монед. пештара рӯзро намонед ки шумо яъне худатон бой медиҳед. фақат ҳамон рӯзе ки шумо ҳамон решения мегиред, ҳамон рӯза числоро монед, моҳа монед, сола монед. гирифтам гуфта баъд қарорро гиреду бинед ки ягон хатогӣ ҷиноят содир накардаед, марҳамат, ба суд пешниҳод кунед шикоят аз болои ҳамон қарор. агар ки хато бошад, яъне ки нисбати шумо туҳмат бошад, ҳамон қарор бекор шавад, яъне шаҳрвандии шумо барқарор мешавад. барои ҳамин ҳуқуқи худро пурра донед. агар шумо ҳуқуқшинос нестед, марҳамат, ба юрист адвокатҳо муроҷиат кунед, ҳатман ба шумо кӯмак мерасонанд. аз сарсону саргардон гаштан ҳуқуқшинос, юристу адвокатҳо хубтар, тезтар ба шумо кӯмак мерасонанд. ва албатта коре кунед ки ба ҳуқуқшинос ё юристе ё адвокате масалан вохӯред ки дар бораи муҳоҷират, мигратсиони юрист бошад, бисёр чизро донад, яъне таҷриба дошта бошад. на ҳама юристо яъне таҷриба доранд дар ин кор. барои ҳамин ғайр ин ба шумо гуфтаниам ки дар федерали закони таҳти рақами 62
шумо метавонед ки аз интернет ёвед, дар Яндекс дароед, нависед федеральный закон таҳти рақами 62 статьяи яъне моддаи 22-ро ёфта хонед. Агар ман ҳозир онҳоро ба шумо фаҳмонам 2-3 соат видеои ман мешавад. ҳамин федеральный закон таҳти рақами 62 дар бораи гражданство аст, дар бораи шаҳрвандии Русия аст. Шумо пурра метавонед ҳамонро хонед, аз худ кунед ва истифода баред. Моддаи 22 чи аст, он маънои онро низ пурра мефаҳмед. яъне ки ба шумо кӯтоҳ мефаҳмонам, нафароне ки шаҳрванди шумо бекор мешавад, гуфтам чӣ кор кардан лозим. ва вақте ки шумо анкета заявление пур мекунед, аз РВП сар карда то вид на жительство гражданство, бори дигар такрор мекунам, ягон ҳарф хато набошад, ягон ҳуҷҷат хато набошад ва хешовандони наздик киҳо мешаванд? Падар, модар, зану шавҳар, фарзандон, ака, додар, апа, хоҳар. хешовандони наздики худро пурра дар ҳамон анкета заявление бехато нависед. ховай маҳбас шуда бошад, ховай гурезаи сиёсӣ бошад, ховай депортатсия запрет шуда бошад, фарқ надорад. ҳамаашро пурра бехато нависед, чунки мақомоту тафтиш мебаранд. дар оянда исбот мешавад ки шумо дар ҳамон анкета заявление яъне ки гапи дурӯғ навиштед, хабари дурӯғ навиштед ва ҳуҷҷатҳои дурӯғ пешниҳод кардед. ана ҳамин асос мешавад ки шаҳрвандии шумо бекор мешавад. ғайри нафароне ки дар Русия таваллуд мешаванд, аз рӯзи таваллуд шаҳрванди Русия мешаванд, ҳуқуқ надорад ҳеҷ кас ки шаҳрвандии ӯро бекор кунад ё ӯро ба дигар давлат спорад, чунки ӯ аз рӯзи таваллуд шаҳрванди Русия аст. ғайри нафароне ки аз дигар давлатҳо омада дар Русия шаҳрванди Русия мегиранд, бояд ба тамоми қонунҳои Русия итоат кунанд. вақте ки шаҳрвандиро мегиред, қарор ба шумо медиҳанд, шумо яъне қасамёт мекунед, имзо мемонед, яъне савганд мехӯред ки хиёнат ба ин давлат намекунед. қонунҳои Русияро бояд пурра яъне ки итоат кунед. на ин ки Русия дар кадом давлате ки бошед, бояд қонунҳои ҳамон давлатро шумо пурра итоат кунед ва истифода баред ва ҳуқуқи худро донед, ҳуқуқи худ ва дигаронро поймол накунед. ва ғайри ин гуфтаниам ки дар ҳамин кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия статья модда ҳаст террористӣ, экстремистӣ. бо ҳамин моддаҳо агар нафаре ки аз дигар давлат шаҳрванди Русия бошаду бо ҳамин моддаҳо дар асоси ҳукми суд, приговор суд агар гунаҳгор шуда бошад, ҳатман шаҳрвандии ӯ бекор карда мешавад. ҳатман ӯ ба дигар ҳамон давлат яъне равона карда мешавад ё зиндонӣ мешавад. барои ҳаминро бояд донед ки ҳамин моддаи 205 сар карда, агар ҳамон статьяи 22-ро бинед, федеральный закон 62 статьяи 22 ҳама ба шумо яъне аён мешавад ва мехонед, аз худ мекунед. яъне ки агар мабодо масалан гирем бо ягон гурӯҳе шумо дар тамос шавед ба телефонё ки дар ҳамин Русия, яъне ки ягон гурӯҳ ташкил кунед ва мақомот хабардор шаванд, фақат дар асоси ҳукми суд бояд шаҳрванди шумо бекор шавад. ҳамин хел мақомотҳо ҳуқуқ надоранд ки шаҳрванди шуморо бекор кунанд. дар асоси ҳукми суд, ҳатто ҳукми суд мебарояд, агар нисбати шумо тӯҳмат бошад, шумо метавонед аз болои ҳукми суд ба суди болоӣ шикоят баред. агар ҳукми суди поёнӣ бекор шавад, шаҳрванди шумо барқарор мешавад. агар бекор нашавад, ҳукм ба қувваи қонунӣ дарояд, шаҳрванди шумо ҳатман бекор мешавад. дар асоси фақат ҳукми суд, яъне ки дар қонун омадааст ки шаҳрвандӣ дар Русия бекор бояд шавад. барои ҳамин ҳуқуқи худро донед. пеш аз ҳама дар ҳамон анкета заявление фақат гапи дуруст, ҳақиқатро нависед, ҳуҷҷатҳоро ҳақиқатан пешниҳод кунед, ягон рақам, ҳарф хато набошад, чунки шаҳрвандии шумо дар оянда бекор нашавад. ва ғайри ин саволҳо бошад, марҳамат, дар поёни видео дар комментарияҳо саволҳои худро нависед. ман вақт шавад ба саволҳои шумо дар ҳамин ютуб ҷавоб мегардонам. ба воситаи телефон саволҳо зиёд мешаванд, паёмакҳо галасавой, аммо ман имконияти ҷавоб додан надорам. ҳатман мехонам, гӯш мекунам, аммо рӯзе вақт ёфта нихел видео карда ба шумо пешниҳод мекунам, падилитса мекунам дар история WhatsApp, имо, мессенҷер, Facebook. аммо ҳастанд нафароне ба ман мегӯянд ки мо шаҳрванди Русия ҳастем, ба мо нафиристон. вақте шаҳрванди Русия бошӣ, ба ту лозим набошад ба дигар кас фиристон, савоб мегирӣ, чунки дигар нафарон муҳтоҷ ҳастанд ба ҳамин хел маслиҳати ҳуқуқӣ. на ҳама ҳуқуқшинос аст, на ҳама қонунро медонад, на ҳама қонунҳои Русияро медонад. ба шумо як савоб мерасад. вақте шумо гӯш мекунед, ба шумо лозим нест, падилитса кунед, фиристонед ба дигарон, то ки дигарон бубинанд, ба шумо як савоб расад. ин як кори нек аз тарафи шумо аст. дар амони худованд бошед. хоҳед ки агар видеоҳои ман нав ба шумо расанд, марҳамат, обуна шавед, подписат кунед, автоматически ба тариқи автоматӣ видеои ман ба шумо меравад. ва саволҳо бошад, марҳамат, дар поёни видео
нависед дар комментариҳо, ҳатман ҷавоб хоҳед гирифт. дар амони худованд бошед. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳдор бошад.